салом бинандагони азиз, имрӯз душанбе 28 октябр аст, соат ба вақти шаҳри Прага расода. ҳоло фурсати эълони сархати мавзӯъҳои барномаи хабарии имрӯз фаро расид. тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо 1 дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube метавонед тамошо кунед. гурӯҳи аввалини зиндониёни тоҷик дар пайи тасвиби қонуни авф ба озодӣ баромаданд. ба гуфтаи мақомот, танҳо имрӯз аз зиндонҳои тоҷикистон беш аз 1000 нафар раҳо шуданд. қонуни авф ҳудуди 20 000 нафарро фаро хоҳад гирифт, вале ҷиноятҳои дорои хусусияти террористӣ зидди амнияти давлат, зиндониёни якумри онҳое ки барои таҳқири намояндаи давлат ва истифодаи зӯроварӣ нисбати онҳо маҳкум шуданд, авф нахоҳанд шуд. ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе дар ҷараёни озодшавии маҳбусон аз зиндони маҳаллаи Якум Советскии пойтахт ҳузур доштанд. 10 нафар наздикону пайвандони маҳбусон ба пешвози онҳо омада буданд. дар барномаи ахбори озодӣ аз ин ҷараён гузорише хоҳем дошт. моро ҳамроҳӣ кунед, онро бо ҳам мебинем. зимнан дар остонаи эълони авфи зиндониён, посбонони маҳбаси рақами 7 воқеъ дар маҳаллаи Якум Советскии Душанбе аз фирори як маҳбус ҷилавгирӣ намуданд. як маҳбуси тақрибан 52 сола аз ин зиндон мехост фирор кунад, аз сӯи посбонон кушта шуд. номи ин маҳбус маълум нест, вале манобеи наздик ба маъмурияти зиндон гуфтанд ки ӯ ба терроризм айбдор шуда дар ин зиндон адои ҷазо мекард. ҳангоми тиркушоиҳо Исмоили Комилзода, як нозири маҳбас, аз тахтапушташ тир мехӯрад ва дар бемористони маҳаллаи Якум Советский бистарӣ аст. ҳамкорони мо ба аёдати ин посбони маҳбас рафтанд ва дар барномаи ахбори озодӣ дар ин бора бештар хоҳем гуфт. Абубакри Бағдодӣ, раҳбари гурӯҳи тунрави давлати исломӣ ё худ Доиш, ки тақрибан 2000 шаҳрванди Тоҷикистон дар Ироқу Сурия ба сафи он пайваста буданд, кушта шудааст. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, рӯзи 27 октябр дар муроҷиати телевизионӣ гуфт, Бағдодӣ дар натиҷаи амалиёти нерӯҳои амрикоӣ дар шимолу ғарби Сурия худро тарконд. Бағдодӣ зодаи Ироқ аст ва бинобар гузоришҳо аз ҳамсари аввали худ 4 фарзанд ва аз зани дуввумаш 1 писар дорад. аз замони таъсиси Доиш дар Сурияву Ироқ дар соли 2014 тақрибан 2000 шаҳрвандони Тоҷикистон низ ба ин кишварҳо рафта ба сафи гурӯҳи мазкур ва дигар созмонҳои тундрав пайвастанд. 10 нафари дигар барои қасди пайвастан ба ин гурӯҳ ё бо анҷоми амалии террористӣ бо супоришҳои ҷангҷӯён аз хоки Сурия ва Ироқ боздошту зиндонӣ шуданд. бо наздик омадани фасли сармо, нигаронии афроди бесарпаноҳ ва онҳое ки аз ноилоҷӣ дар вагону хонаҳои нимасохт зиндагӣ мекунанд бештар шудааст. дастрасии сокинон ба манзили зист дар Тоҷикистон аз мушкилоти доғи кишвар аст. бехонагӣ бархе аз оилаҳоро водор кардааст ки вагонҳои танги оҳанин ва сохтмонҳои нотамомро ҷои зисти худ қарор бидиҳанд. дар барномаи имрӯз гузорише дорем аз зиндагии як зане ки бо шавҳару фарзандони бемораш 4 моҳ боз дар як чордевори тангу тори вагони оҳанӣ зиндагӣ доранд. гузориш аз зиндагии ин хонавода дар вагони оҳаниро дар барномаи ахбори озодӣ бубинед. кормандони оҷонсии мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон аз дахлнопазирӣ нисбӣ бархурдор шуданд. бар асоси тағйироти нав ки ба қонун ворид карда шуд, аз ин ба баъд кормандони оҷонсии мубориза бо коррупсия танҳо дар вақти содир кардани ҷиноят дастгир ва моликияташро тафтиш кардан мумкин аст. мақомот гуфтанд ҳадаф аз ин кор пешгирӣ аз дахолати зиёд ба кори маъмурони оҷонсӣ аст, аммо таҳлилгарон инро натиҷаи рақобат миёни ниҳодҳо мехонанд. дар барномаи ахбор дар ин бора ба тафсил хоҳем гуфт. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодиса ва ё навгонии дигаре рух дод, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор ба он ошно месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои озодӣ дар Facebook Одноклассики ҳамроҳӣ кунед.